баҳодур худоназарови 34 сола 16 сол пеш ба ҷӯйбори деҳааш афтиду аз пояш захм бардошт. бо табобати чанд сола натавонист захмашро дармон кунад ва ҳоло маъюби гурӯҳи якум аст. 3 тифли ноболиғ дорад ва аз давлат 280 сомонӣ нафақа мегирад. вале ӯ мегӯяд бо ин пул ба душворӣ аробаи зиндагии худу оилаашро кашола мекунад. Orta benet, rögana benet, amash qimmat shuda biraqdagi 280 soat narastrosa kun zindagi bada. Ramazon oyında kun xeshomo, sasomon, me patokta me biravat ya 50 somon ya 200 somon metiyat. дар ин оила на танҳо баҳодур, балки падараш ҳам ба сабаби вазнинии гӯш маъюби гурӯҳи дуюм аст ва модараш аз шиддати миёндарди солҳост ки бемори бистарист. нигоҳубин ва таъмини рӯзгор ба дӯши ҳамин яккаписари онҳост. ин хонавода дар деҳаи исмоил ҳамзалиеви ноҳияи бобоҷон ғафуров зиндагӣ мекунанд ва борҳо барои кӯмаки иловагӣ ба мақомот муроҷиат карданд, вале онҳо мегӯянд акси садое пайдо намешавад. Davlat ба муроҷиат кардаги ман раиси ноҳия ба 11 сентяброна муроҷиат кардаги будам. На дарагаш ҳайд на мекунем мегӯяд ваъда метиҳад одама фиребӣ намекунад. дар ҳамин ҳол баҳодур бо маслиҳати дӯстонаш барои пулкоркунӣ рӯй ба шабакаҳои иҷтимоӣ овардааст. вай дар ютуб бо номи худ каналеро боз карда барои корбаронаш тарзи хӯрокпазиро меомӯзонад. ин ҷавони маъюб мегӯяд ҳудуди 50 навъи таом ва хӯришро омода карда метавонад ва умед дорад бо ин роҳ тамошобини зиёд пайдо кунад. Mana bu oshkoroqdan qilingan manta. дар тоҷикистон ба гуфтаи мақомоти расмӣ ҳудуди 160 000 шахси дорои имкониятҳои маҳдуд ба сар мебаранд. масъулони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ мегӯянд маъюбон аз имтиёзҳое ки давлат муайян кардааст бархурдор ҳастанд, аммо худи маъюбон имтиёзҳои пешбинишударо нокофӣ мешуморанд. аз ин сабаб шумори зиёди маъюбон рӯй ба талбандагӣ меоранд ва ё вобаста ба имконашон пайи дарёфти кори муздовар ҳастанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи бобоҷон ғафуров.